чуноне ки дар яке аз баромадҳои Абдулло Раҳнумо ман шунидам, мегӯянд ки агар дар дунё 7,5 халқу миллату миллатҳо бошад, аз он ҳамагӣ 2% ҳамин халқу миллатҳо соҳиби истиқлолият, соҳиби давлати соҳиби истиқлол ҳастанд. Ва шукр мекунем ки ба ҳамин 2% давлатҳое ки соҳиби истиқлолият ҳастанд, Тоҷикистони мо дохил мешаванд. Ин як бурди калони мардуми тоҷики мо аст. Ва ин истиқлолияте ки мо имрӯз соҳиб гаштем ба осонӣ ба даст наомадааст. барои ба даст овардани ин истиқлолият ҷонбозиҳои хеле зиёд шуд, сар карда аз худи пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ. Ва мо шукр мекунем ки таҳти сарварии ҳамин инсони бузург то ба имрӯз мана ба пеш рафта истодем. Ман итминони комил дорам ки давлати мо дар ояндаи наздик ба яке аз давлатҳои тараққикардаи дунё табдил меёбад. Ва ба ин мо вазифадор ҳастем ки чӣ қадар метавонем саҳмгузорӣ кунем. ҳар кас аз рӯи тавону қудрати худаш бояд ки саҳми худро барои пешбурди ватанаш гузорад. ҳазорон шукр ки он мушкилот, он бетартибиҳо, бесарусомониҳо ҳама ба қафо монд ва имрӯзҳо пеши роҳи пешрафти ҷумҳурии Тоҷикистон кушода шуд. Ва мо бояд ки бо ин дастовардҳо ифтихор кунем.